ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилооти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. имрӯз дар барнома пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе инъикосгари таърихи бою оламшумули халқи тоҷик, чорабиниҳои фарҳангӣ ба истиқболи рӯзи пойтахт, шароити мусоиди истироҳату фароғат ва сарсабзу хуррам гардонидани хиёбон ва боғҳои фарҳангӣ дар шаҳри Душанбе, ғолибони ниммарафони 11-уми байналмилалӣ бахшида ба рӯзи пойтахт муайян шуд. шарҳи пурраи хабарҳо. Пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе инъикосгари таърихи бою оламшумули халқи тоҷик буда, он муаррифгари миллати кӯҳанбунёди мо дар арсаи байналмилалӣ мебошад. имрӯз сокинони пойтахт дар фазои орому осуда ва дар заминаи пойдории истиқлоли давлатӣ ба дастоварду муваффақиятҳои беназир комёб гардиданд. бо мақсади хотирмон таҷлил намудани рӯзи пойтахт дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. Хабарнигорони мо аз рафти баргузории чорабинӣ гузориш таҳия карданд. макони асосии баргузории чорабиниҳои бахшида ба рӯзи пойтахт дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ ба ҳисоб мерафт. фазои обод ва роҳравҳои гулзори боғи мазкур ки хеле диққатҷалбкунанда аст, илҳомбахши қалби сокинону меҳмонони пойтахт буд. бояд зикр намуд ки имрӯз дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи пойтахт чорабиниҳои рангини фарҳангию фароғатӣ, варзишӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шуд. бо шарофати сиёсати бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои бузурги созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, пойтахти кишвар рӯз ба рӯз ободу зебо гардида ба яке аз шаҳрҳои пешрафтаи минтақа ва ҷаҳон табдил ёфтааст. шаҳри Душанбе пойтахти азизамо хонаи умеди тамоми тоҷикони ҷаҳон аст. дар ин замина тамоми шаҳрвандони ҷумҳурӣ барои саҳми арзанда гузоштанд дар пешрафти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар пешрафти пойтахти азизамон бояд саҳми худро гузорананд. ва имрӯз шаҳри Душанбе бисёр як симои зебо, симои гулгуншикфо гирифта истодааст ва бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рӯз аз рӯз пойтахти азизамон зебову дилрабо шуда истодааст. бо мақсади дар сатҳи баланд ва хотирмон таҷлил кардани рӯзи пойтахт барномаи рангини консертӣ намоиш дода шуд ки хотири иштирокдоронро болида гардонд. Нуриддини Қурбон, Баҳодур Қурбонзода, мақсади мақсад барои барномаи ахбор. ғолибони нимарафони 11-уми байналмилалӣ ки бахшида ба рӯзи пойтахт баргузор гардид маълум шуданд. дар мусобиқаи мазкур беҳтарин варзишгарон аз кишварҳои қитъаи Аврупо, Амрико, Африқо ва Осиё иштирок намуданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Раҳматчой Обид ва Меҳрӯзи Ҷумъа. дар дораи силсила чорабиниҳои фарҳангӣ варзишӣ бахшида ба таҷлили рӯзи пойтахти Тоҷикистон дар шаҳри зебои Душанбе нимарафони байналмилалӣ баргузор гардид. дар қатори варзишгарони тоҷик даванҳои ҳирфаӣ аз кишварҳои Афғонистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия, Узбекистон, Эфиопия ва дигар кишварҳо даъват шуданд. дар маросими расмии ифтоҳи мусобиқа масъулини шаҳри Душанбе, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, иштирокчиён ва меҳмонони дохилию хориҷиро ба шаҳри зебои Душанбе ҳузури фараҳбахши намояндагони як қатор кишварҳои ҷаҳонро хайрамақдам гуфтанд. пойтахти азизи ҷумҳурии соҳибистиқлоли мо шаҳри Душанбе яке аз чорабиниҳои муҳими хусусияти варзишӣ дошта, нимарафони байналмилалии 11 Душанбе баргузор шуда истодааст ва воқеан дар соли 2021 чорабиниҳои муҳим дар пойтахти азизи ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе бо мақсади муаррифии дастовардҳои муҳими сокинони шаҳри Душанбе баргузор шуда истоданд. имрӯз дар маросими кушодашавии нимарафони байналмилалӣ ки бори 11 баргузор мегардад, омӯзгорон ва донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ зиёда аз 1500 нафар иштирок доранд. мусобиқаи байналмилалӣ баҳри сазовор таҷлил намудани рӯзи пойтахт, таъмини оммавияти тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, тарзи ҳаёти солим ва устувор намудани робитаҳои ҳамкорӣ доир мегардад. бояд тазаккур дод ки нимарафони байналмилалии Душанбе аз соли 2014 ба тақвими мусобиқоти байналмилалии дави ҷаҳонӣ шомил шудааст. нимарафони байналмилалӣ ки масофаи 21 километр 97 метрро дар бар мегирад, аз рӯи масири дав, наврӯзгоҳи пойтахт, хиёбони ҳофизи Шерозӣ, маҳаллаи хоҷанбиёи Поён, дидбонгоҳи Чорбох,
хиёбони рӯдакӣ майдони исмоили сомонӣ ҷамъбахш гардид. байни мардон шоҳрух давлат ва ҷумҳурии ӯзбекистон аввалин шуда марро убур карда сазовари медали тиллоҳ ва ҷоизаи асосӣ гардид. дуввумин шуда ба марра ҷирма тиллаҳум аз эфиопия расида бо медали нуқра сарфароз шуд ва зинаи сеюми ифтихорро бошад Адилет Қиштиқбеков аз ҷумҳурии Қирғизистон ишғол карданд. Ғайрат Олимов, Меҳроб Одинаев ва Азимҷон Давлатов аз донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ва ҳамчунин Дмитрий Бускин аз Федератсияи Россия ба қатори 6 нафар пешрафон шомил шуданд. байни занон бошад аввалин шуда Дарья Маслова ҷумҳурии Қирғизистон чемпиони мусобиқа гардид. медали нуқраро бошад Валентина Гришина аз ҷумҳурии Ӯзбекистон комёб шуд. зинаи сеюми ифтихорро бошад Зулхиҷа Юсуфзода аз Тоҷикистон ишғол кард. ҳамчунин ба қатори пешрафон боз Маҳина Баротова, Раҷабмо Абдуллоева ва Нодира Мирзоева از دانشگاه تربیت جسمانی تاجیکستان شامل گردیدند. دولتوف ازبکستان دوشنبه نیم ماراتون اشتراک کردم. من امروز یکم جای گرفتن نصیب کرد. من این نیم ماراتون دوم بار اشتراک کردم. یکم بار 2018 سال هفتم جای گرفته بودم. هفتم جای گرفتم پس آمده ازبکستان خودم مول مشقا کرده من یکم جای گرفتن نصیب کرد. Маслова Дарья Владимировна. Трассу уже знаю, была подготовлена. На Иссыкуле мы в Кыргызстане готовимся к этой трассе уже заранее. Погода была тоже хорошая. И состояние тоже уже было самочувствие классное. И я рекорд трассы сделала час 12:02. Еще здесь так никто не бежал. Ман Олимов Ғайрат мебошам. омӯзгори донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон. Ман ҷои чорумро ишғол кардам. Рақибомон хеле нағз буданд. Мо якум бора нест ки дави ниммарафони пойтахт хеле бисёр иштирок дорем. Солҳои аввал ҷои шашум, ҳафтум ишғол карда будам. Имсол ҷои чорумро ишғол кардам. боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе ин шабрӯз бо шукуфтани гулу буттаҳои ороишӣ фазои басо рӯҳнавозу фарахбахше доранд. дар анҷом додани корҳои сабзхӯрамнамоӣ ва тозаю озуда нигоҳ доштани муҳити атроф ва шинонидани гулҳои ороишиву кормандони боғи фарҳангии фароғатии кӯли ҷавонон низ саҳми фаъолу назаррас мегузоранд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар. шаҳри Душанбе бо амалӣ кардани ташаббусҳои созандаву сабзу хӯрамнамоӣ ва бунёду навсозии кӯчаву хиёбонҳо ва мавзеъҳои сироативу фароғатӣ ба таври бесобиқа ободу зебо ва назаррабо гардидааст. боғҳои замонавии фарҳангиву фароғатӣ ки ин шабрӯз макони сайру тамошои шаҳрвандон маҳсуб меёбад, бо шинонидани гулу буттаҳои ороишӣ даҳон навъу намуди ниҳоли дарахтони нодири сояафкану ҳамешасабз фазои басо фараҳбахшу шодиовар дорад. дар қатори дигар мавзеъҳои зебою назаррабои шаҳри Душанбе боғи фарҳангиву фароғатии кӯли ҷавонон низ яке аз ҷойҳои дӯстдоштаи сокинони меҳмонон буда бо фароҳамсозии шароити арзандаи истироҳату фароғат ҳамарӯза серодам аст. бахусус ҳамасола дар фасли баҳор симои ин боғ афсонавию рангоранг мегардад. дар гузашта муассисаи давлатии боғи фарҳангу фароғатии кӯли ҷавонони шаҳри Душанбе чандон шароити истироҳат, фароғат ва сайругашт надошт ва бо дастуру ҳидоятҳои роҳнамудсози пешвои муаззами миллат ин мавзеъ дар як муддати кӯтоҳ бо сифати баланд таъмир ва азнавсозӣ карда шуда бо дарахтони нодир, гулу буттаҳои зебою назаррас ва дигар шароити фароҳамовардаи арзандааш ба макони дӯстдоштаи пиру барно табдил ёфтааст. умуман эътибори ҷиддӣ додан дар масъалаи ободонии боғ, фароҳам овардани шароити мусоид баҳри истироҳат ва фароғати хуби сокинон ва меҳмонони пойтахти айзамон шаҳри Душанбе, риояи ҳатмии меъёрҳои санитарию экологӣ, тозагиву зебоӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ вазифаи аввалиндараҷаи маъмурият ва ҳар як корманди муассиса ба ҳисоб меравад. фавораҳо, роҳравҳои гулпӯш, чароғҳои ранган, нишастгоҳҳо, дарахтони зебою нодири ороишиву сояафкан ин мавзеъро диданию ҷолиб сохтааст. гулу буттаҳое ки аз гӯшаҳои гуногуни дохил ва хориҷи кишвар дар ин ҷо шинонида шуданд, аз ороишоти асосии боғи мазкур ба шумор мераванд. маҷмӯан боғи фарҳангиву фароғатии кӯли ҷавонон як макони зебою назаррабо барои сайру тамошо ва истироҳату фароғат аст ки ҳамарӯза кормандонаш барои сокинону меҳмонон фазои мусоидро фароҳам месозанд. идомаи барномаи иттилоотии ахбор.
таъмиру барқарорсозии канали 50-солагии Тоҷикистон ва пойгоҳҳои обкашии ноҳияи Нуробод шароит фароҳам меорад, ки дар мавсими обёрӣ беш аз 500 гектар заминҳои кишоварзӣ бахусус картошкаву ғалазор ва боғҳои хоҷагиҳо бо оби полезӣ таъмин карда шаванд. Гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. масофаи канали 50-солагии Тоҷикистони ноҳияи Нуробод 18 километрро ташкил намуда, қисмати аввали иншоот соли 1978 бунёд шудааст. Ба тариқи ин шабакаи обрасонӣ беш аз 500 гектар заминҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Хумдон обёрӣ карда мешавад. ҳамасола сарбанди асосии канал бо тағйир ёфтани маҷрои дарёи Сурхоб ва фаромадани сел дар қисмати километри 10 ва 14 иншооти обрасонӣ зарурати аз нав барқарор кардани маҳалҳои зарардида пеш меояд, то майдони зироатҳои кишоварзӣ бахусус картошкаву ғалла ва боғот бо оби полезӣ таъмин карда шавад. Пойгоҳи обкашӣ аз 4 агрегат иборат буда. Иншооти мазкур аз ҳисоби оби канал зиёда 350 гектар заминро бо об бояд таъмин намояд. Аммо солҳо боз ин пойгоҳ ба таъмиру барқарорсозӣ эҳтиёҷ дошта, ҳамасола заминҳои кишшуда бо оби полезӣ пурра таъмин карда намешаванд. деҳқонони ноҳияи Нуробод дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади зиёд намудани майдони кишту истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ аз заминҳои дар ихтиёрашон буда оқилонаву самаранок истифода карда картошкаву ғалла ва дигар зироатҳои заруриро кишт мекунанд. аммо пурра таъмин набудани оби полезӣ дар мавсим ба афзоиши маҳсулот то андозае таъсири худро низ мерасонад, зеро аз 4 адад агрегати мавҷудаи пойгоҳи обкашӣ ба қавли кормандонаш ҳамагӣ 1 адади он кор мекунаду халос. дар мавзеи сариқоҳ солҳо боз мардуми деҳот ба картошкакорӣ аҳамияти махсус медиҳанд, зеро даромаднокӣ дар қиёс ба дигар зироатҳо ин намуди зироат обро бештар талаб мекунад, то нашъунамо ёфта деҳқон ҳосили фаровон истеҳсол кунад. аҳли заҳмати хоҷагиҳои ноҳияи Нуробод аз ҳамаи имкониятҳои мавҷуда оқилонаву самаранок истифода мебаранд, то соли ҷорӣ майдони кишти зироатҳоро зиёд намоянд. аммо масъулони соҳаи беҳдошти заминро зарур аст, ки камари ҳиммат баста каналу пойгоҳро аз таъмир бароранд, то мушкилоти ҷойдошта пурра бартараф карда шавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Туз ва кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ дар ҷамоати деҳоти Ҷуранназарови ноҳия, ки аз калонтарин ҷамоати деҳот ба ҳисоб меравад, корвони саломатӣ ташкил карда шуд. гузориши Абдурозиқи Азиз дар ин хусус. дар ноҳияи шаҳри Туз корвони саломатӣ ба роҳ монда шудааст, ки дар он бо ҷалби мутахассисони баландпояи соҳаи тибби муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия ба аҳолии рӯсто хизматрасонӣ бо самари тиббӣ анҷом медиҳанд. ин навбат корвони саломатӣ дар калонтарин ҷамоати деҳоти ноҳияи шаҳри Туз, ҷамоати деҳоти ба номи Ҷуранназаров ташкил карда шуд. аҳолии ҳудуди деҳоти ба номи Ҷуранназаров наздик ба 12 000 нафарро дар бар гирифта масофа то маркази ноҳия бештар аз 40 километр муайян шудааст. аз ҳамин хотир мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Туз ва муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ ин навбат корвони саломатиро дар беморхонаи рақамӣ таъсис дода эҳтиёҷмандон ва нафарони муроҷиаткунандаро ба тариқи ройгон ташхису муоина карданд. имрӯз ҳамин корвони саломатиро пеша гирифта ба ноҳияи дурдасттарин деҳаи айвоҷ ҷамоати Ҷуранназар, ки дар он ҷо зиёда аз 12 000 аҳолӣ мебошанд, ҳамин корвони саломатиро ташкил кардем, ки дар он ҷо ҳамчунин маъракаи хатна гузаронда истодаем, ки зиёда аз 100 нафар кӯдаконро мегузаронем, ки асосан ино оилаҳои камбизоат, ятимони кул, ҳаминҳоро мо пеш гирифтем, ки ин ҳамчун ба таври ройгон аз тарафи маркази саломатии ноҳияи шаҳри Туз
پیشبری شده است ما همین روز تشکیل کردیم. طوری معلوم گردید برای تشخیص رایگان طبی متخصصان بلندپایه تندرستی به ساکنان در برابر تشخیص تحلیلگاه همچنین دستور و توصیه‌های درمانی و روانی دادند. ساکنان ناحیه شهر طوس امکان یافتند که از طبیبان عصب‌شناس، دکتران قلب، امراض درونه، بیماری‌های زنانه، بیماری‌های سیل، مریضی‌های چشم و استفاده فیزیوتراپی مقصدناک بهره برداری کنند. در این روز همچنین جراحان از بیمارخانه مرکزی ناحیه چند نفر پسر بچه‌های زحمتکشان را ختنه کردند. اقدام طبیبان بیمارخانه مرکزی و مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شهر طوس به خاطر حفظ و نگهداشت سالمی جامعه به راه مانده شده به همین وسیله از پیدایش هر گونه بیماری‌های سیریاتی پیشگیری می‌کنند. ساکنان ناحیه شهر طوس برای چنین تصمیم خیر قبل از همه به حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار سپاسگزاری می‌کردند. عبدالرزاق عزیز و عبدالله قادر، ناحیه شهر طوس، اخبار. برنامه اطلاعاتی اخبار رو ادامه می‌دهیم. در ناحیه دیوشتیج با مقصد ترغیب کتابخوانی در بین نوجوانان و جوانان در کتابخانه‌ها تدبیرهای ترغیباتی برآمده مانده شده است. نتیجه همین است که شماره دوستداران کتاب به مراتب افزوده است. گزارش از ناحیه دیوشتیج. بزرگترین گنج، نادرترین ثروت و بی‌بهاترین نعمت این جهان کتاب محسوب یافته. در تربیت نسل نورست و همچون شخص کامل به وای رسیدن انسان موقع کلیدی را صاحب است. از این را با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه دیوشتیج، فعالیت کارمندان کتابخانه متمرکزانده ناحیوی، کتابخانه بچگانه و بخش‌های کتابخانه در دهات زیر نظارت منتظم قرار داشته، جهت رشد و نمو این کاشانه‌های علم فرهنگ و دوره به دوره زیاد گردیدن صف کتابخانان از خرد تا به سالار کوشش‌ها به خرج داده می‌شود. تنها آخر سال روان شمار کتاب‌های کتابخانه‌ها بیش از 1000 نسخه با مبلغ 45000 سومانی زیاد گردید که از کتاب‌های تازه نشر بدیهی و بچگانه عبارت است. نظر به نقل دیرکتور کتابخانه‌های متمرکزانده ناحیه و اسناد و حجت‌های در کتابخانه‌ها موجوده، تنها دوام 3 ماه اول سال 2021 456 نفر ساکنان و محصلین مؤسسات تحصیلات میانه عمومی ناحیه در کتابخانه‌ها نامنویس گردیده برای مطالعه کتاب‌ها گرفتند. کارمندان 26 عدد کتابخانه‌های در ناحیه و دهات جای داشته بخش فرهنگ مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه دیوشتیج با مشتریان خدمت نمونه‌ای رسانیده جهت دریافت کتاب‌های خواندنی، آموزش زبان‌های روسی، انگلیسی به نسل نورس و جوانان مصلحت‌های ارزشمند می‌دهند. در روند ترغیب کتابخانه، کارمندان از اعضای کتابخانه مضمون کتاب خوانده شده، پارچه‌های شعر و داستان و قصیده دو بیته‌های از یاد کرده را پرسان گردیده بعد کتاب‌های دیگری بدیهی پیشکش می‌سازند. نتیجه این همه فعالیت گسترده است که در 2 دوره سپری شده آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است. از ناحیه زیاد از 1000 نفر ساکنان کسب و کار مختلف و خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، کالج و گیمنازی‌ها و لیسه‌ها شرکت فعالانه کردند. کتاب در ردیف مادر و وطن ارزنده‌ترین گنج بی‌بها به حساب می‌رود. ما امروز فخر آن داریم که در تاجیکستان بیشت آسا عمر به سر می‌بریم. شکرگزاری از آن داریم که سروری فرهنگ پرور و سرزمین بیشت آسا را صاحب هستیم. فخر می‌کنیم که در تاجیکستان صاحب استقلال زندگی داریم. برای گذراندن آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است، همه طرفه اجرای نومیناسیون تصحیح شده به خوانندگان آمادگی می‌بینیم. تاکید به مورد است که راه دیگری جلب نورسان و جوانان به دوست داشتن کتاب و بیدار نمودن شوق کتابخانه در کتابخانه‌ها تشکیل نمودن چهاربینی‌های عمومی از قبیل واخوری‌ها با شاعران و نویسندگان، محفل شعر سرود و بزم کتابخانه و اندیشرانه محسوب می‌یابد. امروز چنین یک چهاربینی دلبستگی به کتاب در تالار کتابخانه بچگان ناحیه دایر گردید. مسئولین به اعضای کتابخانه درباره 160 سالگی حیات و فعالیت یکی از شاعران شناخته کشور ظفرخان جوهری معلومات داده از شعر و داستان‌هایش یادآور گردیدند. در این چهاربینی شاعره شناخته تاجیک رعنای ظاهردخت از زحمت و تلاش‌های ظفرخان جوهری آیین شعر تاجیکی حرف زده چند ابیات خویش را نیز قرائت نمود که به همگان پسند افتاد. مضبوط بابازاده از ناحیه دیوشتیج برای برنامه اخبار. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خانه آباد و سربلند بمانید.